ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шумо канали Абдуллоҳ ТВ 01-ро тамошо доред. Дӯстони азиз, як-ду хабарҳои муҳимро ба шумо мерасонам. Бо диққат гӯш кунед. Лайк ва подписатсия ва поделитсия карданро аз хотиртон набуред, то ки дигар бародаронам аз ин хабарҳои мо хабардор бошанд. Бо хеле хуб мешавад. Бу бародароне ки аз мо бовар карда билет мегиранд, то ҳамиқа рӯза аз мо билет гирифта омадасан, бародаро, апо, хоҳаро, ҳаматонда раҳмати калон сарбаланд бошед. Бародарони азиз, хабари муҳиммон ҳамин аст ки яъне то ҳамин 10 сентябр бисёр бародаромон пурсиста буданд ки указ 1126ро баъди 10 сентябр продлит мекунанд ё не гуфтанд. Ҳамина кӯтоҳ ҷавоб доданиям. Бародарони азиз, указ 1126 то ҳамин рӯза буд, дальше продлит накарданд. имрӯз охирон рӯз буд. бародароне ки барои худашон легализоват кардан, ба қайди МВД гузаронанд, кадом бародаромон успед кардан, кадоме успед накардан, ин тараф указ 1126 кати документ карда наметавонем. бародарони азиз, одамое ки бе документҳо метавонанд ба даст нафтида баромада раванд, хубтар мешавад. ҳозир чӣ хеле ки медонем бародарони азиз, ранги аввала нест. аввало мегуфтед ки мисол ман чанд бор рафта омадагиам, ҳеҷ кор намекунам, гаштан мегирам бе документ. ҳозир ин хел нест. ҳозир реестр гуфтани як қонун қабул кардагиан, яъне реестр контролируемый лиц эълон кардагиан, яъне инода киҳо меғалтанд? Одамое ки бе документҳо, яъне одамое ки бе документ бошед ва ҳамун компютер ка дида баромадан мегиранд, ҳамун реестр ба якта даровардан мегиранд. кадом одаме ки реестр ки даромад, ӯ рафта МВД заявление нависонданаш дар кор, 5000 ба фикрам штраф месупорено, баъд аз реестр снимат мекунем бародарон. кадоми бародаромон бе документ бошанд, ҳамин реестрда надаровардан, хубтараш баромада равед бародарони азиз. реестрда ки даровардан, баъд корш бисёртар мешавад, баъд қиинтар мешавад. барои ҳамин хотир худатон эҳтиёт кунед. баъд худтон медонед ки ин тараф мисол аз пага, яъне шумо агар без документ бошед кӯчада ёки ягон ҷои корда, ҷоида шуморо агар қапанд полисейскиё, шуморо метавонанд ё спецприём рӯй кунанд, ёки худашон метавонанд депортатсия кунанд, рӯй кунанд. агар шумо билетонро харида тонед, агар харида натонед, рост спецприём мебаранд. барои ҳамин хотир одамое ки бе документҳо, хубтараш якумш баромада равед. агар баромада рафтанда имконият надошта бошед, хубтараш ҳар ҷода нагардед, мисол шуморо нақапанд. аллоҳ нигаҳбонтон, сарбаланд, хонобод бошед. лайк, подписатсияро аз хотиртон набуред. иншааллоҳ дастгирии шумо хуб шидан гирад. ҳам хеле наворҳои хубро ба шумо мерасонам иншааллоҳ. агар дастгиритон хуб шавад, худо хоҳад, дар барои Аминам хушрӯ навор карда бо мебарорам. ман дар барои Амина гап зада будам, бо иншааллоҳ бо гап мезанем. сарбаланд, хонобод бошед. лайк, подписатсия ва поделитсияро аз хотири мо намебарем. раҳмат.